яке аз афзалиятҳои рушди кишвари муосир ва мустақили тоҷикистон эҷод намудани шароитҳои зарурист ки барои таъмин намудани фаъолияти самараноки хадамоти марзбонии қушунҳои сарҳадӣ лозиманд. ду ҷанбаи муҳими ин афзалиятҳо дар дарёфти тавозуни муайяни гендерии миёни намояндагони ҷинси марду зан дар хадамоти марзбонии тоҷикистон ва нигоҳ доштани муносибатҳои солим ва сермаҳсул дар ҳудуди манотиқи сарҳадии тоҷикистон ва ҳамсоя кишварҳои он аст. имрӯз дар қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон диққати зоҳир карда шуда ба масъалаи мавқеи зан дар ҷомеа дар асоси супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳаи ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон амалӣ карда мешавад. дар ҷашни фархундаи 25 солгарди истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон ки як паради бо ҳашамати калонтарин дар иттиҳоди давлатҳои мустақил бо иштироки 16 000 хизматчони ҳарбии гарнизони Душанбе буд. қуттии занҳои қушунҳои сарҳадӣ яке аз қуттиҳои беҳтарини парад ҳисобида шуд. рӯзҳои наздик дар доираи ислоҳоти ҳарбие ки дар қушунҳои сарҳадӣ ба амал омад, бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон боз дигаргуниҳои ҷиддӣ ба амал омад. дар он бисёр хизматчони ҳарбии зан ба вазифаҳои баландтар таъин гардиданд. баробарии гендерӣ дар идоракунии сарҳад на танҳо барои созмони байналмилалии муҳоҷират, балки барои ҳукумати соҳибэҳтироми ҷумҳурии Тоҷикистон масъалаи афзалиятдор аст. طول 5 соли охир шумораи заноне ки дар қушунҳои сарҳадии Тоҷикистон кор мекунанд аз 4.5% то 7% афзуда аст ва афзудани ин рақам ба ҳадди аксари имконпазир ба нақша гирифта шудааст. миёни созмони байналмилалии муҳоҷират ва мутахассисони қушунҳои сарҳадии Тоҷикистон дар мавриди ҳамкории наздик дар ин самт мулоқотҳои муҳокимавӣ баргузор шуданд. созмони байналмилалии муҳоҷират ва маркази таълимии сарҳадбонон бо якдигар ҳамкории наздик доранд. онҳо бо мақсади рафъ намудани нобаробарии гендерӣ ки ҳоло дар қушунҳои сарҳадии Тоҷикистон вуҷуд дорад, семинарҳо баргузор ва лоиҳаҳои муштарак таҳия мекунанд. масъалаҳои гендерӣ масъалаи бисёр мубрими ҷомеа ба шумор меравад ва инро ба инобат гирифта мо дар якҷоягӣ бо созмони байналмилалии муҳоҷират дар ҷумҳурии Тоҷикистон як гурӯҳи корӣ таъсис додем. ин гурӯҳи корӣ дар кулли гузаргоҳҳои сарҳадӣ, қушунҳои сарҳадӣ пурсиш гузаронд. дар натиҷа ҳамаи самтҳои фаъолияти марзбонони тоҷикро ба инобат гирифта 19 пешниҳодҳоро ки онҳо пешниҳод карда буданд бо маълумотнома ба роҳбарияти қушунҳои сарҳадӣ ирсол намуданд то ки то соли 2018 ҳамаи ин пешниҳодҳо ҳаллу фасли худро дарёбанд. шумораи муайяни афсарзаноне ки бо муваффақият худро ҳамчун аъзоёни арзишманди қушунҳои сарҳадӣ исбот карданд, аллакай ба унвонҳои баланд сазовор шудаанд ки миёни онҳо майёр Абдулмаҷидова намунаи барҷаста аст. оилаи мо дар назди сарҳади ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҷумҳурии Афғонистон зиндагӣ карда истоданд. кору фаъолияти сарҳадбон аз хурдсолӣ дар дили ман ҷой гирифта буд. айни замон ман дар донишкадаи олии сарҳадӣ ба ҳайси муаллими калони кафедраи воситаи алоқа кор ва фаъолият карда истодам. орзу дорам ки фарзандони баруманди Тоҷикистон барои хизмати ватан модар доимо тайёр бошанд ва меҳру муҳаббати ватан дар дили ҳар як фарзанди тоҷики тоҷикистониён ҷой гирад. зоҳир намудани таваҷҷӯҳ ба баробарии гендерӣ дар мавриди ҳифзи амнияти миллӣ дар қушунҳои сарҳадии Тоҷикистон ба ҷузъи муҳими татбиқи сиёсати давлатӣ табдил ёфтааст.